дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҷонибек ҳикмат дар чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҷаҳони бепартов иштирок намуд. мулоқоти раиси вилояти суғд бо директори тиҷоратии ширкати новопорти Федератсияи Россия. дар вилояти суғд кишти чигит оғоз ёфт. кишоварзон картошкаи барвақти кишт менамоянд. шоҳҷоиза электромобил. дар тоҷикистон боз борон мебораду ҳаво сард мешавад. намояндаи доимии тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид ҷонибек ҳикмат дар чорабинии каноре ки ба муносибати таҷлили рӯзи байналмилалии ҷаҳони бепартов доир шуду иштирок ва суханронӣ намуд. хабар медиҳад Амид Ховар. намояндаи доимии тоҷикистон аҳамияти ҳамкории муштарак ба хусус иҷрои ӯҳдадориҳои дастаҷамъонаро ки ба раванди татбиқи рӯзномаи ҳадафҳои рушди устувори соли 2030 созишномаи Париж ва дигар абзори марбутаи глобалӣ равона гардиданд таъкид намуд. мавсуф оид ба дастовардҳо ва нақшаҳои ҳукумат ва мақомоти марбутаи тоҷикистон аз ҷумла таъсиси корхонаҳои хурду бузурги коркарди партовҳо, коҳиш додани партовҳои пластикӣ, заминҳои таназзул ёфта, инчунин мушкилиҳои мавҷудаи мамлакат дар ин самтҳо маълумот дод. дар фарҷоми суханронӣ ҷонибек ҳикмат бори дигар омодагии тоҷикистонро барои ҳамкорӣ бо ҳамаи ҷонибҳои манфиатдор дар таъмини ҷомеаи устувор, тобовар ва фарогир изҳор намуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода директори тиҷоратии ширкати новопорти Федератсияи Россия Сергей Дмитриевро ба ҳузур пазируфт. дар мулоқот масоили ҳамкории тарафайн ва густариши он мавриди муҳокима қарор гирифт. таъкид гардид ки рушди ҳамкорӣ дар бахши хизматрасонӣ мусофирон тавассути ширкатҳои ҳавоӣ боиси зиёд гаштани рафту омади шаҳрвандон ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон ба вилояти суғд мегардад. директори тиҷоратии ширкати новопорт Сергей Дмитриев аз пазироии гарму самимӣ изҳори хушнудӣ намуда ҳавасмандии худро барои густариши ҳамкориҳо дар оянда баён дошт. маълумот дода шуд ки ширкати мазкур дар Федератсияи Россия яке аз ширкатҳои бузург ба шумор рафта дар худ 30 фурудгоҳро муттаҳид сохтааст. дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонии фурудгоҳ ва фаъолсозии хатсайрҳои нави ҳавоӣ имкон медиҳад ки рафту омади шаҳрвандон ва сайёҳон ба маротиб зиёд гардад. бо назардошти ин ташкили хатсайрҳои нав ба манфиати кор хоҳад буд. мулоқот бо баррасии дурнамои ҳамкорӣ ба итмом расид. хабар медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. имсол пахтакорони ноҳияи спитамени вилояти суғд қариб дар 6500 гектар замин чигит кишт менамоянд. роҳбарияти вилоят дар ин ноҳия ба кишти чигит оғоз бахшида барои вусъатбахшии корҳои саҳроӣ дар муҳлати муқарраршуда ба охир расонидани кишти зироат ва риояи ҳатмии сохтори кишти зироат ба масъулин супоришҳо дод. таъкид шуд ки обу замин бояд самаранок истифода шуда ҳосилнокии зироат баланд бардошта шавад. ҳамчунин дар суҳбат бо собиқадорони соҳаи кишоварзӣ ва масъулони ҷамоатҳои деҳоти ноҳия таъкид гардид ки деҳқонон пеш аз ҳама бояд ба сохтори кишти зироат аҳамияти хоса диҳанд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар хоҷигоҳи деҳқонии Муҳаммадҷон 2016 даҳкат ва кооперативи истеҳсолии замонёни ноҳияи Зафарободи вилояти суғд картошкаи барвақтӣ кишт гардид. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба дафтари матбуоти раиси ноҳияи Зафаробод. дар маъракаи кишти картошка раиси ноҳия иштирок намуд. иттилоъ дода шуд ки имсол кишоварзони ноҳияи Зафаробод дар 120 гектар замин картошкаи барвақтӣ кишт менамояд. мардуми ин ноҳия хуб дарк менамоянд ки тағйирёбии бо сурати вазъи бозори ҷаҳонии озуқаворӣ ва болоравии мунтазами нархи маҳсулоти ғизоӣ имрӯз моро водор менамояд ки ба беҳсозии ҳолати кишоварзӣ, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулот, рушди маҷмӯъаҳои агросаноатӣ ва бо ҳамин мақсад таъмин намудани амнияти озуқавории мамлакат таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа зоҳир шавад. дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух мусобиқаи варзишӣ аз намуди гӯштин бахшида ба Иди Наврӯз барои дарёфти шоҳҷоизаи раиси вилоят электромобил баргузор гардид ки он насиби варзишгар аз вилояти Хатлон Шарифҷон Назриев гардид. бояд гуфт ки дар ин мусобиқаи варзишӣ аз намуди гӯштин барои дарёфти шоҳҷоизаи раиси вилоят зиёд аз 150 нафар паҳлавонони шинохта бар ҳарифонашон ҳунар ва маҳорати арзанда нишон дода ғолиби мусобиқа
вақеъ гардиданд. барои шоҳҷоизаи раиси вилоят электромобил ду паҳлавони шинохта Шарифҷон Назриев аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Муҳаммадкарим Хуррамов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон байни ҳам рақобат намуда, дар ниҳоят паҳлавони тоҷик Шарифҷон Назриев ғолиб омада сазовори шоҳҷоиза мошини электромобил гардид. ҳамчунин ғолибоне ки дар мусобиқаи варзиши аз намуди гӯштин сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ аз қабили телевизор, яхдон, қутус ва барзаговҳои калон қадрдонӣ шуданд. ҳамчунин ғолибони ин мусобиқаи варзишӣ бо мукофотпулӣ низ сарфароз гардиданд. хабар медиҳад Амид Ховар. тибқи пешгӯии обу ҳавошиносони кишвар то охири моҳи март дар Тоҷикистон обу ҳавои тағйирёбанда баъзан боришот дар назар аст. бахусус ин ба ноҳияҳои кӯҳӣ дахл дорад ки дар онҳо баъзан боридани барф низ пешбинӣ мешавад. санаҳои 28, 29 ва 30 март дар ноҳияҳои кӯҳии тобии марказ, инчунин роҳҳои мошингарди Душанбе-Чаноқ ва дар ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамчунин фаромадани тармаҳо аз эҳтимол дур нест. дар шаҳри Душанбе санаи 28 март боридани борон оғоз гардида, рӯзи 29 март обу ҳавои тағйирёбанда бо эҳтимоли боридани борон ва раъду барқ дар назар аст. санаи 30 март боридани борони пуршиддат борида, санаи 31 март шабона борон меборад. рӯзона аллакай боришот дар назар нест. дар ин рӯзҳо ҳаво шабона 7-13 дараҷа, рӯзона 9-22 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи тобии марказ санаҳои 29, 30 ва 31 март обу ҳавои тағйирёбанда баъзан боришот пешгӯӣ мешавад. дар вилояти Хатлон обу ҳавои тағйирёбандаи абрнок дар назар аст. санаи 31 март ҳарорат метавонад то 20-25 дараҷа гарм шуда, лекин санаи 30 март пас аз борони пешбинӣ шуда, рӯзи 29 март поёнравии он то 9-14 дараҷа гарм пешбинӣ мешавад. дар вилояти Суғд низ обу ҳавои тағйирёбандаи абрнок пешбинӣ мешавад. санаи 31 март ҳарорат 14-19 дараҷа гарм шуда, санаи 30 март пас аз борони пешбинӣ шуда, рӯзи 29 март поёнравии он то 1-6 дараҷа гарм пешбинӣ мешавад. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон обу ҳавои тағйирёбандаи абрнок бо эҳтимоли боришот дар назар аст. санаи 29 март боришот дар назар буда, санаҳои 30-31 март дар баъзе ноҳияҳо боридани борон ё барфи кӯтоҳмуддат пешгӯӣ мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.